ҳамин шахсиятҳое ки ҳамин гуна суханҳоро мегӯянд, шумо ягон тад мардак нестед, дили гурда надоред. фавтидагон аз ҷониби Қирғизистон мегӯянд 15 май роҳҳо байни Тоҷикистон ва Русия маҳкам мешаванд. гуфтагӣ нестам ки чанд нафар фавтидагия. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. имрӯза навори мо ахборотҳои нав оиди ворух ва мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо президенти Қирғизистон. мо оиди ҳамин суҳбат мегзаронем, ба шумо зир мефаҳмонем ахбороти нава. баъдан дар идомаи навор комментарияҳое ки савол додагӣ ҳастен ҷавоб мегардонем ба саволотон. як чиза мехоҳам қайд кунам бародарои азиз, дар комментарияҳо бисёр оиди рекламаҳои мо суханҳои қабеҳ қайд мекунанд ки реклама накун. бародарои азиз, апаҳо, хоҳаро, модаро, ман чандин маротиба гуфтагием ки касе да маъқул нест тамошо накунад видеоҳои мара ё ки подписатсия кунед на канали ма, барое ки реклама кардан як манбаи даромади мо ба ҳисоб меравад. ба ҳамин хотир мо қатъи амир шахсиятҳое ки реклама мекунем шартнома дорем. агар ки ҳамун реклама маъқултон набоша, бигзаронед, рекламаро тамошо накунед ва хоҳиш мекунам суханҳои ноҷон назанед. пеш аз ҳар як сухане ки мегӯед, ҳар як комментарие ки менависед, камтарак фикр кунед аввал, баъд сухантона бигӯед. хубитон ки нараса, ақаллан зарартонам нарасонед. хоб, шурӯъ мекунем барномаро. мавзӯи асосиро суҳбати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Ҷабборов, президенти Қирғизистон ба Душанбе меояд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов суҳбати телефонӣ анҷом дод. тавре РИА Новости гузориш медиҳад, ҷонибҳо масъалаи марзӣ аз ҷумла ҳарчи зудтар паст кардани шиддат дар марзро баррасӣ карданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Содир Ҷабборов ба қарор омаданд ки нимаи дуюми моҳи май дар Душанбе мулоқот мекунанд. ба иттилооти котиботи президенти Қирғизистон, суҳбат дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ сурат гирифта, Ҷабборов пойбандиашро ба ҳалли сулҳомезии масоили марзӣ таъкид намудааст. қайд карданд дар ахборот суҳбати рӯбарӯи президентҳо баргузор мешавад. ҷонибҳо инчунин ба эҳтироми тарафайн ба тамомияти арзии ҷонибҳо таъкид намуданд. яъне бародарони азиз, президенти Қирғизистон бо президенти кишвари худмон суҳбати телефонӣ анҷом дод ва президенти Қирғизистон Ҷабборов қайд намуд ки ҳарчи зудтар шиддату қаҳрғазаба паст кунанд ва сулҳ боша, яъне ки дӯстӣ боша, бародарӣ боша байни ин ду кишвар. ва инчунин қайд карданд ки дар оянда ҳамкориҳои зиёд байни ин ду кишвар баргузор карда шавад. яъне ки моҳи анамин айни ҳол моҳи май уже якум шай, якуми май имрӯз, бародарои азиз, дар нимаи ҳамин моҳ бояд мулоқоти рӯбарӯ бигзаронанд ва президенти Қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе миёя ҳозир мешававу бо президенти кишвари худмон мулоқот мегзаронанд. ва умедвор ҳастем ки ин ҳама қаҳрғазаб, ин ҳама нофаҳмиҳо ва ин ҳама ҷангҳое ки дар сарҳад шидестай ба анҷом мерасад ва байни мо ҳамавақт сулҳу осоиштагӣ боқӣ мемонад. чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст ва ҳар як миллати тоҷик худаш медонад ки миллати тоҷик ҳеҷ вақт ҷангхоҳ ва зараррасон нестай, вале дар баъзе ҳолатҳое ки айни ҳол рух додестай, ҳар як миллати тоҷик барои нангу номуси худаш ватана ҳифз кардестай. ахбороти навбатии мо оиди фавтидагон аз ҷониби Қирғизистон ки санаи 29 ба 30 апрел дар муноқишаи сарҳадӣ баргузор шид ва фавтидагон дар
қирғизистон баробар шиданд ба 31 нафар, ҷароҳатбардоштагон баробар ба 154 нафар. ва оиди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд гуфт ки феълан мақомоти Тоҷикистон расман аз теъдоди кушташудаҳо бар асари даргирӣ дар марз бо Қирғизистон ҳанӯз иттилоъе надоданд, аммо манобеи маҳаллӣ аз кушта шудани ҳудуди 8 ва 10 нафар хабар медиҳанд. теъдоди маҷрӯҳон бошад бештар аз 110 нафарро дар бар мегирад. яъне ки то айни ҳол феълан дақиқ гуфтагӣ нестанд ки чанд нафар фавтидагиай ва дуо мекунем ки худованд ҷошона ҷаннат бигардона ҳар касе ки дар и заду хурд фавтид ва ҳар касе ки маҷрӯҳ шид худованд шифои комилаш бития ва мо сипосгузории худмона ба ӯ шахсиятҳо баён мекунем барои ҳимоя. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. моҳира ҳайдарова навистай: салом алейкум ака, мегӯям 15 май роҳҳо байни Тоҷикистону Русия маҳкам мешаванд. ҳамин гап рост бошад? ҷавоб медодем. мутаассифона дар ибораи ягон ахборот ма дастрас кардагӣ нестам ва умедвор ҳастем ки баста намешаванду боз аз и зиёдтар мешаванд. рейсо фурқат шерназаров навистай: ба якчи дигар главрачи ноҳияи Шаҳринав барои билети хизмати ҳарбӣ айхонагиёмон пул талаб дорам. ма дар ин ҳолат чӣ кор кунам? ҷавоб теака. барои чӣ пул талаб мекунам? ман нафаҳмидам. бародар дар инҷа қайд накарда. мисол ту барои военни билети нигоднира дар назар дорӣ ё ки барои пули хизмата дар назар дорӣ. айни ҳол қонунгузорӣ муқаррар кардагӣ нест ки барои хизмат озод шидан маблағ пардохт кунӣ озод меша, яъне сумша муқаррар кардагӣ нестай. вале ба роҳи ғайриқонунӣ агар ба назар дошта бошӣ, албатта метавонӣ аз болош арз шикоят кунӣ. вале як чизи дигаре фаромӯш кардан мумкин аст ки аз рӯи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, аз рӯи даъват ҳар касе ки ба ҳамон военкоматҳо ҳозир намешаванд, ҷаримагузорӣ таъин карда мешавад нисбати ӯ шахсиятҳо. мутобиқи моддаи 683 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ 600 сомон ҷарима мекунанд шахсеро ки мақсад аз даъват кардан ба хизмат саркашӣ мекунанд. аз назари қонун мегирем бародарои азиз, ҳар яки мо шумо мақсад обязани мое ки мо бирем хизмати ватан модар кунем, чунки дар анҳамихели ҳолатҳое ки айни ҳол дар граница шидааст, як миллати дигар омада ватани моро ҳифз ва ҳимоя намекунад. шуҳрат навистай: ма дар Москваем, агар бигӯянд ки кас биёя яроқ автомат метавонам ҷанг бира, қасам ба азамати Аллоҳ мехезам, мерам пеши аз ҳама пеш медорам, худам то ти расидан ма пеш медам, фақат меҷангам. мо боварӣ дорем ба ҳама ҷавонҳои тоҷик ва мо низ ҳама вақт кӯшиш мекунем ки дар ҳифз ва ҳимояи ватани худмон бошем. бедона навистай: рӯд сиёҳ ақлак, бо ҳамин ти гап зади чоплус. фикр мекунам ки суханҳои нолозим дар кор нестай дар ҳамин вақт дар комментарияҳо нависондан, чунки марам тоҷикам. ҳамин шахсе ки ина ҳамин комментарияро навистай ирам тоҷикай, лекин шумо аз дуриҳо истода ҳамин суханҳоро мегӯед, мақсад қайд мекунед ки шумо чоплусен ё ки дигар чизҳо. ман намедонам барои ватана дӯст доштан, барои эҳтиром кардани миллат, барои эҳтиром кардани президент шумо барои чӣ чоплус мегӯед? модоме ки хитон дили гурдаи шағолӣ дорен, ранги рӯбоҳ аз дурӣ месен, луқмапартоӣ мекунед. ҳамин шахсиятҳое ки ҳамин гуна суханҳоро мегӯед, шумо ягон тад мардак нестен, дили гурда надоред. одаме ки дили гурда дорад меояд дар дарини ватан гап мезанад, меояд рӯ ба рӯи одам гап мезанад. мара метавонам ки дар комментарияҳои любой так бидорам ҳақорат кунам, ягон аккаунт букшом ба ному фамилияи ким ки ҳақорат кунам, ҳар гуна суханҳои ноҷо бизанам. лекин да ин ҳами шумо одамҳое ки ҳамин суханҳоро қайд мекунед, ин ҳами шумо одамҳое ки бар зидди ватану бар зидди ҳукумат гапҳои қабеҳ мегӯед, гап задан ҳайфаи шуморо, барое ки дили гурдаи занона дорен. як хел зан мумкин аст шуморо ба дили гурда бошад. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ҳамин хели комментарияҳо нанависонед. агар барои номус мара бигӯед задиват мекунад ин комментарияҳои шумо, ма видеокунира бас мекунам ё ин гуна гап задана бас мекунам, хато мекунем, бовар кунед. ма ягон та комментарияҳои ҳамин хелиро ба назар намегирам, чунки медонам як рӯзсиёҳен шумо, ай дурӣ истода саг бориҷа кидан мегирен, ай наздик дили гурда надоред ягон таите. барои ҳамин бародарои азиз, ҷавонои азиз, ҳар касе ки шуморо ба ҳамин гуна суханҳо таҳқир мекунад, ягон гапи қабеҳтон мега,
хоҳиш мекунам ки ба фирефтаи ӯ бадбахтҳо гирифтор нашен, фикри ақидаи худтона кор бифармонен, баҳри ватан ва баҳри миллат, баҳри ободӣ ҳамеша хизмат кунен. ҳамин қадара фикр кунен ки дар дохили ватан аҳли пайвандои ҳар яки шумо зиндагонӣ мекунанд, тинҷ ва ороман шигри худо. имрӯз чӣ хеле ки мебинем, боз чанди нафарҳо оиди ҳами граница нависондагианд дар ҳами комментария. ман мехоҳам як бора гапаки кушодам гап занам ба оборам ҷавоб битам. нависондагие ки мақсад ҳукумат киҷора нигоҳ кардесай, ҳукумат ёрдам накардесай, бар падартон наълат ба инами гаптон охӣ ҳукумат дар бари халқ ростае. ягон таъте дар бари халқ рост нест ёзи. инами шахсиятҳое ки ҳамин гуна комментарияҳо менависонанд. ав шахсиятҳое ки дар ғарибӣ қарор дорану берун аз ватанану дилшон ба ватан сӯхтесай, мехоҳанд биёянд ҳифз кунанд, зинда бошен шербачаҳои ватан. не ки инами касое ки гапҳои ноҷо мезананд, ҳукумат нигоҳ накардестай, ҳукумат ихе кард. ҳамаи кора ҳукумат кардестай. ҳукумат ҳамаро ҳифз кардестай. ҳукумат раҳ маҳкам кардестай ки зарар ба шаҳрвандон нараса, зарар ба халқи оддӣ нараса. як бор бидроин видеоро тамошо кунен. просто шумо бе видео мондагиен, бе гап мондагиен, ҳар як гаптонда баъд бояд саг бори ҷакида бесенай дурида. ба ҳамин хотир ман намехостам ҳамин гапҳоро гуфтан муддати ҳамин қадар вақт, лекин имина дар ҳамин видеое ки ман дина кардам оиди ворух, ман ягон сухани ғалат нагуфтам дар оҷа. ҳам қадар гуфтам ки мисол дар ҳақиқат ҳукумат ёрдам кардесай, дар ҳақиқат ҳукумат дастгирӣ кардесай ва мо низ ҷавоно бояд каме ҳам боша аз ягон ҷиҳат дар паҳлӯи ҳукумати худмон бошем, ҳукумати худмона дастгирӣ кунем, чӣ аз ҷиҳати сухан боша ё ки чӣ аз ҷиҳати амал кардан боша, дастгирӣ кардан лозимай. ва мо низ дар охири барномамон чӣ хеле ки қайд кардем, гуфтем бояд ки мо тоҷикҳо ҳамеша сарҷамъ бошем, ватани худмона ҳифз кунем ва ташаккури худмона аввалан ба президенти ҷумҳурӣ мерасонам. дига ман ягон сухан надорам дар ин бора ва комментарияҳое ки менависонем дар ин борарам ман намехонамшон дар барномаи оянда. ягон бор гап назада будам, анами як бор гап задам, фикр мекунам кифояй ва одами баақл ҷавоби худшон мегира. ба ҳамин хотир идома метиҳем барномаро, саволоро хондана. узр аз шахсиятҳое ки агар ин суханҳои ман фошон карда бошад, лекин як бор бестен фикр кунен, ягон сухани ғалат нагуфтам ман. ягон сухани ғалат нагуфтам. ҳар як сухане гуфтам ба фоидаи ҳар яки худмон. гуфтам ки оянда ин миллат, ин ватан ба мову шумо ҷавоно эҳтиёҷ дорад ва мову шумо ҷавоно бояд ба ақлмон, ба каламон фикр кунему кору фаъолияти хуб кунем, саводи хуб бигирем, илм биомӯзем, ба ягон ҷои дигамон фикр накунем, гапҳои дигароро гӯш кунем. мустафоев навистай: куҷо вазъият камтар ногувор, конкретна ногувор буд, ҳеҷ гапзаниро ёд нагирифтӣ. бародари азиз, шарт нестай ки 1,5 миллион ё 1 миллион ё ки 2 миллион тоҷике ки аз тоҷикистон берунай видеоро бибинанд даҳшатнок ма гап занам, войма кунам, бугум инай қадар ҷо сӯхт, инай қадар одам мурд. лозим нестай войма кардан, гап задан. ҳар чизе ки дар ахборот пешкаш мешава халқ худаш дидестай. ва ин ютуб барои касое ки ин барномаҳои ма барои касое ки обуначии канали ман ва истифодабарандаҳои ютубан. ба ҳамин хотир дуруст бифаҳм бародар, Трамп ҳеҷ ақли тамиза ёд нагирифта ки як сухани хуб гуфтана ёд бигирӣ. Мубориз Мустафоев. Муродов Шаҳром нависа: якай сорбон илтимос ҷавоб тен, мо ба Беларусия Москва омадагием, метонем ки патент кунем, ҷавобша интизору макард. албатта дар ҳолате ки шумо қонунӣ марза убур карда бошен ва дар ҳамун загранпаспорти шумо печат боша, албатта ки метонен, вале ғайриқонунӣ марза убур карда гузашта бошен, метонанд ки депортатсиятон кунанд ё ки метонанд ҷаримаи калонтон кунанд. Ғоиб Назаров нависад: салом алейкум сози брат, мегум ҳами ягон видео 1 миллион просмотр шидагиай. мутаассифона шидагӣ нестай бародар, шигр мекунем чанд қадари мешава ва раҳмат мегум ба ҳамун касое ки тамошо мекунанд, видеоҳои моро просмотр мекунанд. ҳазор раҳмати калон бародарои азиз. ва чӣ хеле ки
шумо дастгирӣ кардаистен. Марам кӯшиш мекунам ки дастгириҳои шуморо қадр кунам ва ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам, каме ҳам боша. Аз ҷиҳати ҳуқуқӣ манфиати хидмат ба халқ, ба ҷомеаву ба ҳар касе ки ниёз дорад ба ҳуқуқи худша донистан бирасонам манфиати хидмат. раҳмат ва зинда бошед касое ки моро ҳурмату эҳтиром мекунед. Фирдавс Тағоев нависад: права дар Тоҷикистон дар кор мешава? Аниқша бугӯ. бародари азиз, чӣ балки дар кор намешидай? ҳуҷҷати ронандагӣ албатта ки лозимай. барои чӣ лозим нестай? бе ҳуҷҷати ронандагӣ тира кӣ мемона гашти гузор кунӣ? қонун барои чӣ қонуна риоя кардан дар корай? албатта ки ҳуҷҷат дар корай. ТЖК нависад: салом акай Сорбон, роҳҳои Қазоқистон ҳуян ва билеташ чанд қадар ай? роҳи Қазоқистон албатта ки рейсош кушода, роҳи заминиш кушода нест. билет 5500 сомон. Пардаев нависад: саломат бош бародар, як китоб суҳбат карди дудар. Ворух Тоҷикистон, шербачаҳои Тоҷикистон. қатӣ гап нест бародар. мо ҳама вақт кӯшиш мекунем ки сарҷам бошем миллати тоҷик. Очилов нависад: акай Сорбон созен, ака 100 бор навистам, як бор ҷавоб нагирифтам, ака ҷавоб теохӣ. бародарои азиз, ҳар касе ки ба саволҳо ҷавоб намегирӣ, хоҳиш мекунам ки дар Инстаграм бинависонед, чунки бисёре аз саволҳои шумо такрория ва мардум неинтересни мешавад барномаҳои мо, агар ки ҳар доф мо дар бораи як чӣ гап задан гирем. ба ҳамин хотир кӯшиш кунед ки саволҳои такрориро камтар пешниҳод кунед ва саволҳои нав зиёдтар боша бо хубтар мешавад. Алия нависад: ассалому алайкум Сорбон, кай амнистия мешидагӣ? ягон вақти аниқ дора ё ки не? рӯзи аниқша гуфтагӣ нестанд ва моҳи аниқша ҳам гуфтагӣ нестанд, вале албатта ки амнистияи муҳоҷироро дар назар дошта бошӣ мешавад, чунки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо президенти Россия аллакай суҳбат кардан дар ин бораҳо. агар ки пешниҳод шуд, рӯзаш баъдан бо видео мекунем насиб. Баротов нависад: салому алайкум акай Сорбон, ман аз занам 7 сола ҷудо шудагим, як бача дорам, алимент 3 сол 150 сомонӣ супоридам, бо 3 сола 100 сомонӣ супоридастам. бачама 7 солаи надидам, нишон наметиҳам дидани. чанд бор рафтам, сангшапа карда сир мекунанд, мехоҳам дига алимент наспорам, мешавад? пешакӣ раҳмат. бародари азиз, дар ҳолате ки шуморо дидорбинӣ кардани фарзандтон да иҷозат наметиҳанд, шумо метавонед ки аз ҳуқуқҳои худтон истифода бурда аризаи даъвогӣ аз сари нав пешниҳод кунед, чунки вақте ки суд ҳалнома мебарорад барои алимент ситонидан, дар ӯ ҳалнома низ қайд кардагӣ ҳастай барои вақтҳои дидорбинии падар бо фарзанд, яъне ки қонун иҷозат додагие ки падар ба дидорбинии фарзанд рава ва фарзандша бе ягон монеагӣ бубинад. Файзиддин Ғуломов нависад: салому алайкум ака, чанд бор шуд менависам, ҷавоб наметиҳед. ман ака 15 май 1993 таваллудам, авлавам мебара ё ки не? бародарои азиз, аз соли 1994 мо гуфтагием ки даъват мекунанд, вале дар иҷа моҳҳошам ба назар мегиранд. агар 28 сола шудагӣ набошед, албатта ки даъват мекунанд ба хизмати ҳарбӣ. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. узри зиёд ки мехостум идома битам, вале идома дода наметавонем. дар канали Юрист TJ обуна шудана фаромӯш намекунем. агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.